24 январи соли 2024 зимни маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки ҷиҳати суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаи нақлиёти автомобилӣ, истифодаи васеи нақлиёти барқӣ ва роҳандозии инфрасохтор барои нақлиёти барқӣ чораҳои зарурӣ андешида шавад. тавре президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд бо мақсади мутобиқсозии иқтисодиёти миллӣ ба тағйирёбии иқлими ҷаҳонӣ, ҳифзи муҳити зист ва беҳбуди вазъи экологии ҷумҳурӣ, воридоти воситаҳои нақлиёти барқӣ пурра аз пардохтҳои андозӣ ва гумрукӣ озод карда шуданд. аз ин лиҳоз пешвои миллат ҳукумати мамлакатро вазифадор сохтанд ки ҷиҳати тадриҷан фароҳам овардани инфрасохтор ва дигар шароити зарурӣ барои истифодаи чунин воситаҳои нақлиёт дар қаламрави ҷумҳурӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. ҳамчунин 10 октябри соли 2023 зимни иҷлосияи 15 маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум, раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ супориш доданд ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор баҳри таъмини босифат ва саривақтии барномаи давлатӣ рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 дар шаҳри Душанбе беҳтар намудани хизматрасонии ширкатҳои кироякаши таксӣ, пурра ба низоми нақлиёти барқӣ, гузарондани паркҳои нақлиётии ширкатҳо, бунёд намудани нуқтаҳои барқгирӣ ва дигар масъалаҳо тадбирҳои зарурӣ андешанд. тағйири иловаҳо ба кодекси андоз имкон медиҳад ки воридоти электромобилҳо ба муддати 10 сол аз боҷи гумрукӣ, ҳамчунин аз андоз аз арзиши иловашуда ва аксиз озод карда шуда ба зиёд гардидани теъдоди ин намуди нақлиёт мусоидат намоянд. табиист ки афзудани шумораи электромобилҳо дар мамлакат ба поён рафтани нархи ин мошинҳо оварда мерасонад. зимни паёми соли 2022 пешвои миллат ба вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд ки ҷиҳати дар дохили кишвар ба роҳ мондани истеҳсоли воситаҳои нақлиёти барқӣ тадбирҳои мушаххас андешанд. инчунин ҷиҳати таблиғу муаррифӣ кардани бартарии экологии маҳсулоти саноатӣ бо истифода аз энергияи сабз истеҳсолгардидаи кишвар зарур аст ки корхонаҳои ватанӣ барои гирифтани сертификати истеҳсоли сабз аз мақомоти махсусгардондашудаи байналмилалӣ чораҷӯӣ намоянд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе низ ҷиҳати таъмини иҷрои татбиқи барномаи мазкур ва дар доираи он таҳия ва пешниҳод намудани консепсияи ба низоми барқӣ гузаштани нақлиёти мусофиркашонии пойтахт ва ба ин васила таъмини бехатарии экологии пойтахт бо истифода аз энергияи сабз тадбирҳои заруриро амалӣ намудааст. зимни сафари расмии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷумҳурии мардумии Чин ки 20 августи соли 2023 сурат гирифт, ёддошти тафоҳум байни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авеста гурӯҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Ҷинчуэни ҷумҳурии мардумии Чин оид ба ташкил, бунёд ва идоракунии корхонаи муштарак оид ба истеҳсоли электромобилҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқтидори истеҳсоли 1500 автомашина дар як сол ба маблағи $25 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба имзо расонида шуд. умед аст ки баъди сохтмони корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин оид ба истеҳсоли электромобилҳо, масъалаи гаронии нархи электромобилҳо, дастрасии қисмҳои эҳтиётии он дар мамлакат ҳалли худро пайдо намуда, истифодаи ин намуд нақлиёт ки ба тозагии муҳити зист созгор аст, боз ҳам меафзояд. бояд гуфт ки нақлиёти автомобилӣ чаҳоряки тамоми партовҳои газҳои гулхонаиро ташкил дода ба ҳавои атмосфера ва тағйирёбии иқлим таъсир мегузорад. табиист ки афзудани шумораи электромобилҳо дар мамлакат ба поён рафтани нархи ин мошинҳо оварда мерасонад.
دلیل این تصدیق برنامه رشد نقلات برقی در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2023-2028 از جانب حکومت کشور می باشد. هدف برنامه فراهم آوردن زمینه معیاری حقوقی و اندیشیدن تدبیرهای ضروری برای رشد نقلات برقی، همچون نقلات از لحاظ اکولوژی تازه، بنیاد انفراساختار جهت تامین برق و خدمترسانی تکنیکی، کارکرد تکنولوژی به‌ضررگردانی اکومولاتورها، اینچنین تهیه نقشه چهاربین‌ها برای تشکیل زمینه مادی و تکنیکی جهت استحصال نقلات برقی و قسم‌های علاهیده آن میباشد. همچنین مسئولین موظف گردیدند که در یکجایی با کارخانه‌های نقلاتی با جلب سرمایه و شریکان رشد جهت وارد نمودن نقلات برقی و پوره از نو کردن پارک‌های نقلات خصوصی تدبیرهای ضروری را عملی نموده ایستادند. استفاده الکترومبیل ها نه تنها از جهت اقتصادی منفعت آور است، بلکه از جهت اکولوژی نیز تازه بوده وابستگی جمهوری را از برخی مال‌های وارداتی کاهش می‌دهد. طور به مشاهده می‌رسد امروزها در پایتخت مملکت شهر دوشنبه تعداد الکترومبیل هایی که به مسافرکشانی مشغولند با سرعت می‌افزاید. شرکت وطنی رخش تاکسی نقشه دارد که آینده نزدیک در تمام قلمرو مملکت شبکه نقطه‌های پرکنی ذخیره برق جاری نماید. در حدود کارخانه علاقه نقطه‌های برق دهی گذاشته شدند که آن می‌تواند در یک وقت یک автомашина ро бо нерӯи барқ таъмин намояд. My name is Peter Shegart, Tajikistan national coach. Now I will drive green taxi, green auto. Green auto, very good car, very good taxis, 3333. I like to drive these taxis because they are for the climate very good, they are speedy and very safe, and every time I'm coming right in time to the place, for example today Federation Football. Rahmat Tajikistan. Boshi. در 6 ماه اول سال 2023 به جمهوری تاجیکستان 800 عدد نقلات برقی و یا الکترومبیل وارد شده است. با این ترتیب عین حال در کشور بیش از 1600 نقلات برقی موجود است. در پایتخت مملکت بنیاد 170 نقطه نیرودهی به نقشه گرفته شده است. عین حال تنها در شهر دوشنبه 55 نقطه نیرودهی موجود بوده. در آینده آن بیشتر خواهند شد.